дар вилояти ҷалолободи қирғизистон комиссияи оид ба санҷиши қонунии масоҷид ба кори худ шурӯъ кард. Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон ба ташаббуси таъсиси комиссияи махсус шурӯъ кард, ки ба ҳайати он кормандони мақомоти худ идоракунии маҳаллӣ, раёсати корҳои дохилӣ, муассисаи давлатии кадастр, вазорати ҳолатҳои фавқулодда, комиссияи давлатӣ оид ба корҳои дин ва идораи рӯҳонияти мусулмонони Қирғизистон шомил шуданд. Хабар медиҳад Хадамот. дар рафти санҷишҳои гузашта аз тарафи комиссия 60 масҷид муайян карда шуд, ки аз қайди кумитаи давлатӣ оид ба корҳои дин ва идораи рӯҳонияти мусулмонони Қирғизистон нагузаштаанд. 33 масҷид дар ноҳияи Сӯзоқ, 2 масҷид дар Бозорқӯрғон, 5 масҷид дар Новкен, 3 дар ноҳияи Ақсӣ, 5 дар Чаткал, 1 масҷид дар Токтогул, 7 дар Тогустороу, инчунин 3 масҷид дар Ҷалолобод ва 1 масҷид дар Майлусу. дар гузориш ҳамчунин гуфта мешавад, ки 11 масҷид ҳуҷҷатҳои дахлдорро барои сабти ном дар идораи рӯҳонияти мусулмонони Қирғизистон ва кумита оид ба корҳои дин омода карданд. барои 49 масҷиди дигар комиссияи байниидоравӣ оид ба ҳалли масъалаи ба қайдгирии масоҷид ба идораи рӯҳонияти мусулмонони Қирғизистон ва кумитаи давлатӣ оид ба корҳои дин тавсияҳо додааст. дар гузориш ҳамчунин таъкид шудааст, ки масҷидҳои ғайриқонунӣ фаъолияткунанда худсарона бе иҷозати ҳукумати маҳаллӣ ва идораи рӯҳонияти мусулмонони Қирғизистон бунёд шудааст. ёдрас мекунем, ки ҳанӯз моҳи марти соли ҷорӣ бархе аз расонаҳои қирғиз аз нияти бастани ба истилоҳ масҷидҳои ғайристандартӣ аз тарафи мақомот хабар дода буданд. бо ин мақсад идораи рӯҳонияти мусулмонони Қирғизистон дар якҷоягӣ бо кумитаи давлатӣ оид ба корҳои дин ба қонун дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодияҳои динӣ тағйирот ворид карданд, ки тибқи он на танҳо масҷидҳо, балки тамоми ҳуҷраҳои намозгузорӣ низ бояд ба қайд гирифта шаванд. айни замон дар Қирғизистон беш аз 2600 масҷид фаъолият дорад. аз ин шумора ҳамагӣ 1055 масоҷид расман сабти ном шудааст. сохтмони онҳоро мо назорат мекунем. пеш аз бунёди як масҷиди мушаххас тамоми ҳуҷҷатҳои дахлдорро бо таҳиякунанда аз санҷиш мегузаронем. ин таҷриба аз соли гузашта амалӣ мешавад. он масҷидҳое ки ба меъёрҳои муқарраршуда ҷавобгӯ нестанд баста мешаванд. изҳор намуд муовини муфтӣ Замир Ракиев дар нишасти мизи мудаввар оиди мавзӯи Қирғизистон таҳдидҳои экстремизми динӣ. То есть по данным вопросам были составлены акты, протоколы. бояд зикр кард, ки то ба сари қудрат омадани Содир Ҷабборов Қирғизистон дар Осиёи Марказӣ як нав ҷазираи озодии нисбӣ аз диктатура ва таъқибот ба ҳисоб мерафт. аммо пас аз сари қудрат омадани раис ҷумҳури феълӣ ва дӯсти наздикаш Қамчи Бекташиев, ки раёсати кумитаи давлати амнияти миллии Қирғизистонро ба уҳда дошт, вазъ ба таври куллӣ тағйир ёфт. мухолифон таҳти фишори шадид қарор гирифтанд, расонаҳои мустақил баста шуданд ва саркӯбҳои зидди фаъолони динӣ системавӣ гардид. аз ин лиҳоз режими Ҷабборов тасмим гирифтааст, ки ба масҷидҳо низ даст дароз намояд. Необходимо вычертить конкретные рамки, границы, докуда у нас должна обеспечиваться свобода вероисповедания и совести. ёдрас мекунем, ки баста шудани масҷидҳо бо баҳонаи мутобиқат накардан ба баъзе стандартҳои номаълум дар кишварҳои дигари минтақа низ кайҳо боз сурат мегирад. ба тариқи мисол танҳо дар Тоҷикистон режими Раҳмон ҳазорон масҷидро, ки сокинони маҳаллӣ аз ҳисоби худ бунёд карда буданд, баста аст. дар соли 2011 дасти кам 1500 масҷид, дар соли 2015 1032 ва дар соли 2018 1938 масҷид баста шуд ва дар баъзе ҳолатҳо масҷидҳо ба клубҳои дилхушӣ табдил дода шуданд. اخلاق کنه کل ماچتا نه تو هم گفت